модари ма рости гап занаки ҳунарманд тамоми намуди ҳунармандора ҳамин ҳунарора ёд гирифтагӣ буд. Мо ай модармон ёд гирифтем. Мо ҳамин ҳунарора бо даст гирифтем. ҳамин чизое ки даврои пеш буд ҳамёро устоста бо мо ай куртои қадиминои пешнагӣ мо ҳамёра чӣ кардем. ози ҳама ами нақши нигорои қадимаам. ози ҳамун духтарора мо ҳамин ҳунарҳои миллира меомӯзем ки ҳамин ҳунарҳои мо ай байн нараванд.